ҳанго боздошт нашаванд, бо дастгир намудани моҳичаҳо мубориза бо коррупсия пеш намеравад. Ин хулоса як пажӯҳиши барномаи рушди Созмони Милал дар робита ба мубориза бо ришвахорӣ дар Тоҷикистон аст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло ба ӯ ман чанд суол дорам. Абдулло салом. Манзур аз моҳичаҳо ва наҳангҳо гуфтани муаллифони ин гузориш чи аст? салом Шаҳло. Манзурашон ин аст ки кормандони оддӣ ва зинаҳои поёнии идораҳои давлатӣ бо ҷурми ришватситонӣ боздошт мешаванд ва порахӯрони калон ошкорношуда боқӣ мемонанд. барномаи рушди Созмони Милал дар Тоҷикистон пажӯҳишеро таҳти унвони коррупсия дар Тоҷикистон назари ҷомеа анҷом дод ва дар хулосаи он аз ҷумла гуфта мешавад шикори моҳичаҳо устувонаи коррупсияву ришвахориро шикаста наметавонад. муаллифони ин гузориш менависанд ришвахорони калон бояд ёфт ва ҷазо дода шаванд то ҷомеаи шаҳрвандӣ ки ба муборизаи ҷиддӣ бо коррупсия бовар надорад ба ҳарфи хушку холӣ набудани мубориза бо коррупсия бовар кунанд. Хуб Абдулло, бештар кормандони кадом касбу кор бо ҷурми порахӯрӣ боздошт мешаванд аз рӯи таҷриба? бинобар гузоришҳо дар Тоҷикистон бештар муаллимон, устодони донишгоҳ, духтурон, заминсоз, раиси ҷамоат ва ё кормандони комиссариатҳои ҳарбӣ дар тури кормандони оҷонсии мубориза бо коррупсия меафтанд. аммо масъулони оҷонсии мубориза бо коррупсия мегӯянд дар доираи қонун фаъолият доранд ва дар сурати шикоят ворид шудан аз сӯи шаҳрвандон дар робита ба ришватситонии мансабдоре порахӯрро ба ҷазои худ мерасонанд новобаста аз мансабаш. вале бинобар раддабандии созмони Transparency International ва ё шаффофияти байналмилал ки индекси пазириши ришваро дар 180 кишвари дунё чен мекунад, Тоҷикистон дар мақоми 163 қарор дорад. нишонаи он аст ки мизони фасод мутаассифона баланд аст дар Тоҷикистон. аз миёни кишварҳои пасошӯравӣ Эстония дар ҷои 21, Гурҷистон бо мақоми 48 аз ин нигоҳ мавқеи хубтар доранд. зимнан дар доираи ин мавзӯъ мо назари чанде аз сокинони Тоҷикистонро дар робита ба ришватхорӣ пурсон шудаем ва ҳоло пешниҳод дорам онро бо ҳам бубинем. бале, бо ҳам мебинем. мансабдорони калон худашон вазифа аст ки боздошт кунад ро дига. чун боле вазифаи баланд аст, чун курсии баланд худашонро ки боздошт мекунад ҳеҷ кас. зиндагии онҳо, дороиҳои онҳо, сарвати онҳо ва тарзи зисти фарзандонашон бори дигар собит мекунад ки ин ҳама дороиҳоро онҳо албатта ки бо роҳи меҳнат ва як маош ба даст навоварданд. ин ҳеҷ гоҳ аз назарҳо пӯшида намемонад. ҳаст боздоштшавӣ ҳаст, не ки ба тариқи зиндонӣ не, ба дигар роҳҳо мисол ба кадом роҳҳо? ба роҳҳои маблағ бо онҳоро ришва дода ҷони худро халос мекунад. Ташаккур Абдулло барои суҳбат. Дар ҳоле ки мақомот аз азми қавӣ дар мубориза бо коррупсия ҳарф мезананд, сокинон мегӯянд ришвахориву тамаҷҷӯҳии мансабдорон рӯзгори онҳоро табоҳ кардааст. шикоятҳои сокинон бештар аз тамаҷҷӯҳии мансабдорон ҳангоми тақсимоти замин барои бунёди хона ва кишоварзӣ зиёд ба гӯш мерасад. хилофкориҳои мансабдоронро ҳангоми тақсимоти замин раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон борҳо танқид карда буд ва боре ҳам эътироф кард ки ин мушкил ба як дарди бедаво табдил шудаву сиёсати зидди коррупсионии ҳукумат дар ин бобат коромад нест.